ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи сайёҳӣ ҳамчун соҳаи афзалиятнок дар рушди иқтисоди миллӣ диққати махсус зоҳир менамояд. ин аст ки имрӯз дар заминаи амалӣ намудани нақшаву барномаҳои мукаммал тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари дорои захираҳои бои табиӣ муаррифӣ шуда истодааст. як самти стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд дар соҳа дар бар мегирад. имрӯз мақоми ваколатдор дар соҳа кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи сиёсати дарҳои бози роҳбарияти олии мамлакат ҳамкориҳои густурдорро бо аксар кишварҳо дар соҳа ба роҳ монда дар ин самт ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. яке аз кишварҳое ки бо он ҷумҳурии тоҷикистон муносибати мутақобилан судмандро ба роҳ мондааст, ин ҷумҳурии Гурҷистон маҳсуб меёбад. дар ин замина намояндагони соҳаҳои сайёҳии мамлакат дар ҳайати масъулон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи рушди сайёҳӣ, вазорату идораҳои дахлдор ва бахши хусусӣ барои омӯзиш ва табодули таҷриба давоми як ҳафта ба ин мамлакат сафар намуданд. ҳайат аз мавзеъҳои таърихию сайёҳӣ ва дигар иншооти хизматрасонии Гурҷистон дидан намуданд. бо намояндагони масъулони соҳа дар ин мамлакати дар соҳаи сайёҳӣ рушд карда вохӯриву мулоқотҳо анҷом доданд. имрӯз дар доираи лоиҳаи рушди иқтисоди деҳот ҳайати кишвар барои омӯзиши таҷрибаи сайёҳии Гурҷистон, махсусан сайёҳии кишоварзӣ ташриф оварданд ва дар доираи сафар мулоқоти ҳайати кишвар бо мақомоти сайёҳӣ, бо администратсияи миллии сайёҳии Гурҷистон ва бахшҳои хусусии дар самти сайёҳии Гурҷистон мулоқот баргузор гардид ва дар доираи мулоқот муносибатҳои дуҷониба дар оянда ва рушди муносибатҳо дар ҳамкори рушди муносибатҳо дар бахши хусусӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳо, ба роҳ мондани мулоқотҳои дуҷониба ва бастани шартномаҳо ҷиҳати зиёд намудани сайёҳон аз ҷумҳурии аз Гурҷистон ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба Гурҷистон. албатта дар ҷумҳурии Тоҷикистон зарфиятҳои сайёҳӣ хеле зиёд ҳастанд, махсусан шароити кӯҳӣ ки дар Тоҷикистон аст метавонад сайёҳу гардишгаронро ба худ ҷалб кунад. ҳамзамон ҷумҳурии Тоҷикистон ки дорои таърих, фарҳанг ва бой ғанӣ аст, метавонад як восита барои ҷалби сайёҳон махсусан аз Гурҷистон гардад. ин оғози ҳамкориҳои нави ду кишвар мебошад. бахши хусусӣ як нақши бузург дар тамоми соҳаи сайёҳии ҳарду кишвар аст. дар мавриди парвозҳо низ мо имкониятҳои нав дорем. хеле ҷолиб аст ки дар Гурҷистон ва Тоҷикистон мо ҳамчун як сайёҳ имкони хуб дорем ва мо бояд барои рушди минбаъдаи сайёҳии ҳарду кишвар тамоми имкониятҳоро истифода кунем. танҳо ман мехоҳам ҳама маълумотро бо намояндагони соҳаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон мубодила кунам, зеро имрӯз мо аз меҳмонони худ таҷрибаи нав мегирем ва онҳо дар дохили Гурҷистон ба минтақаҳои гуногун сафар хоҳанд кард ва умедворам ки онҳо низ аз имкониятҳои бахши сайёҳии мо дар кишвари худ таҷрибаҳои навро ба роҳ мемонанд. аз ҷониби Гурҷистон мехоҳам бигӯям ки гурҷистониён ба ҳар кишвар сафар карданро дӯст медоранд ва мо кишвари меҳмондӯст ҳастем. мо аз ҳамаи тоҷикистониён даъват мекунем ки ба Гурҷистон сафар кунанд. дар дораи ин сафар мо аз таҷрибаи бои давлати Гурҷистон ки имрӯз дар ин кишвар ҳамасола қариб аз 7 то 10 миллион сайёҳони хориҷӣ ворид мегарданд, дидан кардем ки хеле таҷрибаи бой аст ва дар аксари мавридҳо барои кишвари мо ки ба монанди табиати ба монанди давлати Гурҷистон дорад
барои истифода бурдан ва татбиқ намудан хеле муфид арзёбӣ мегардад. ҳадаф аз ин сафар тақвият бахшидани ҳамкориҳо миёни Тоҷикистону Гурҷистон мебошад. дар ҳошияи сафар ба ҷумҳурии Гурҷистон дар шаҳри Тифлис вохӯрии масъулон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ, вазорату идораҳои дахлдор ва намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Озарбойҷон бо ҳайати идораи миллии сайёҳии Гурҷистон ва бахши хусусии ин кишвар баргузор гардид. дар вохӯрӣ масъалаи тамоюли рушди саноати сайёҳӣ ва ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳа миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Гурҷистон баррасӣ гардид. зикр карда шуд ки дар замоне ки соҳаи сайёҳӣ дар ҷаҳон ҳамчун соҳаи афзалиятнок дар рушди иқтисоди давлатҳо нақши муҳим дорад, тақвият бахшидани муносибатҳои мутақобилан судманд миёни Тоҷикистон ва Гурҷистон муҳим мебошад. маврид ба зикр аст ки сафари омӯзишӣ ва табодули таҷрибаи ҳайати Тоҷикистон ба Гурҷистон дар доираи лоиҳаи рушди иқтисодиёти деҳоти муассисаи давлатӣ, маркази татбиқи лоиҳаи дастрасӣ ба маблағгузории сабз ва маблағҳои рушди деҳоти назди Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мусоидати Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири омӯзиш ва таҷриба андохтани кормандони соҳаи сайёҳии мамлакат ташкил гардидааст. гуфтан зарур аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти зарфиятҳои зиёд ба соҳаи сайёҳӣ ҳамчун соҳаи афзалиятнок дар иқтисодиёт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. ҳоло Гурҷистон яке аз кишварҳои дар он соҳаи сайёҳӣ рушдёбанда маҳсуб мешавад. Гурҷистон ҳамчун мамлакати рушдёфта дар самти сайёҳӣ ба феҳристи 5 кишвари беҳтарини сайёҳӣ дар соли 2023 шомил шудааст. вохӯрии намояндагони соҳаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳайати идораи миллии сайёҳии Гурҷистон ва бахши хусусии ин кишвар дар рушди ҳамкориҳои минбаъда миёни кишварҳо такони ҷиддӣ мебахшад. ин омил боисбарон мегардад ки таҷрибаи сайёҳии Гурҷистон аз тарафи мутахассисони тоҷик омӯхта шавад, сатҳи тахассусии онҳо баланд гардад ва амалӣ намудани таҷрибаи андӯхта дар Тоҷикистон ба рушди бештари соҳа замина гузорад. сафари ҳайати намояндагони бахши сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Гурҷистон бо дидан намудан аз якчанд мавзеъҳои сайёҳӣ ва таърихии шаҳрҳои Тифлису Мсхета ва шиносоӣ бо тарзи қабули сайёҳон дар нуқтаҳои хизматрасонии ин давлати рӯ ба тараққӣ оғоз гардид. дар кӯчаву хиёбон ва дигар иншооти хизматрасонӣ аз ҷониби роҳбаладони соҳибтаҷриба ба ҳайати намояндагони Тоҷикистон доир ба таърих, фарҳанг ва фаъолияти иншооти соҳаи сайёҳӣ дар шаҳрҳои пешрафтаи Гурҷистон маълумоти муфассал пешниҳод карда шуд. Здравствуйте, меня зовут Давид, я являюсь гидом на территории Грузии. Я занимаюсь данной профессией уже около 10 лет. И исходя из этого у меня есть сложилось определенное мнение по тому поводу, что помогло Грузии развиться как туристической локацией. И параллельно могу сказать, что нужно сделать
с моей точки зрения, для того, чтобы улучшить туризм в любой стране. В первую очередь, конечно же, дело касается налогообложения. Сделать максимально простой налоговую политику и сделать сам туризм максимально выгодным для вложения и как форма бизнеса. Это в первую очередь, что наше государство сделало более 15 лет тому назад. И второе, развитие инфраструктуры в стране. То есть дороги, паркинги, возможность подъехать непосредственно к музеям и так далее. Это очень сильно помогло, конечно же, развитию туризма в нашей стране. В первую очередь надо стараться сделать так, чтобы уровень качества, уровень сервиса по всей стране был одинаковым, чтобы не было такого момента, что вы поехали в какое-то место, у вас сервис очень хороший, а поехали в другую часть страны, и сервис становится максимально плохим, чтобы было бы максимально позитивное впечатление. Это раз. Конечно же, страна должна быть безопасной, и надо обращать также на то внимание, чтобы люди бы максимально комфортно могли ориентироваться по стране. Например, вот в Тбилиси у нас очень много вывесок сделано на английском языке, поэтому, когда туристы к нам приезжают, им несложно просто самим уже гулять по городу. Если надо, закинул информацию в Google карту. Кстати, вот это тоже очень важно. По всей стране в Грузии у нас очень хорошее покрытие сотовой связью. За счет этого можно купить местную симку, и иностранцам очень уже легко передвигаться, находить определенные точки, локации не только в Грузии, не только в крупных городах, но даже в самых отдаленных участках. Например, в северо-западной части Грузии, куда надо 8 часов ехать из Тбилиси, даже там можно без проблем все найти по Google картам. Вот это, конечно, все очень сильно помогает, и на это надо обращать внимание. Также очень удобная система платежки, потому что в Грузии принимаются практически все карты: Visa, MasterCard, American Express, и, конечно, оплата по картам делает жизнь туристов гораздо удобнее и комфортнее. В том числе и наличие банкоматов в отдаленных участках, в отдаленных регионах страны тоже помогает туристам более комфортно путешествовать по нашей стране. Качественные дороги — это тоже очень важно, потому что если дорог нету, то туристам передвигаться немного некомфортно. дар ин доира намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат бо таҷрибаи ғании ширкатҳои сайёҳӣ ва усули хизматрасонӣ барои сайёҳон шинос шуданд. таъкид гардид ки барои ҷорӣ намудани чунин низоми хизматрасонӣ ба сайёҳон дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкониятҳои зиёд мавҷуданд ва амалисозии нақшаҳои мукаммал дар ин самт аз манфиат холӣ нест. Могу сказать, что интерес к центральноазиатским республикам, он возрастает. Особенно можно сказать, что Грузия — это горная страна, Таджикистан тоже горная страна. И грузины, которые увлекаются трекингом, увлекаются восхождением и вообще горами, им всегда было интересно посетить горы Таджикистана, побывать там и покорить некоторые. Кстати, вот буквально через, если я не правильно помню, вот этим летом будет одна экспедиция наших альпинистов, которые собираются в горы Памира. Поэтому для грузин Таджикистан, конечно, очень интересен в этом плане. Очень интересно поехать в Таджикистан и посмотреть. Конечно, я знаю, что первое дело надо прилететь в Душанбе, а потом уже ехать в разные периферийные районы страны. ҳайати намояндагони Тоҷикистон аз автобус ва микроавтобусҳои махсус истифода намуда имкон пайдо карданд ҳамаи гӯшаҳои шаҳрро дидан намоянд ва дар ин замина таҷрибаи ғанӣ дар соҳаи сайёҳӣ касб намоянд, ки дар пешрафти фаъолияти минбаъдашон такони ҷиддӣ мебахшад.
надо развивать инфраструктуру, надо добавлять инфраструктуру в плане остановок для туристов, надо делать максимально комфортным все места для того, чтобы люди могли приезжать и посещать страну. Если нет условий, все места должны быть максимально гибкими для того, чтобы принимать гостей. Но в то же самое время они должны сохранять стандарты качества и уровень сервиса. Уровень сервиса и стабильный сервис по всей стране очень важен. Гостиницы, конечно же, должны быть максимально гибкими. Если, например, завтрак стандартно по программе в 8 утра, но если есть необходимость для группы приготовить завтрак в 6 утра, в 5 утра, отель должен был согласиться на это, потому что если элементарно группа в 30 человек приезжает, в многих странах люди предпочитают завтракать рано. То же самое может касаться и ужинов, чтобы в случае необходимости кто-то может поздно прилетел. Может быть, вы устали, целый день приезжали, и вы хотите поужинать в 11 часов, а ресторан работает до 9. Опять же, отель должен быть готов принимать заказы от туристических групп. Я могу сказать турагентствам, что не предлагать туристам то, чего они не могут получить на месте, и в то же самое время попытаться максимально красочно предоставить свой материал, туристический продукт, конечно же, но говорить, что мы его предоставим, условно говоря, в горах 5-звездочный отель, когда там максимум 3 звезды, такого не надо делать. Лучше предупредить и быть реалистичным по отношению к своим гостям, в том, что вы предлагаете к своим партнерам и клиентам, нежели продавать радугу, но по факту, когда они приезжают, чтобы у них было полное разочарование. Главное не врать ни партнерам и не приукрашивать ни для партнеров, ни для своих клиентов то, что вы предлагаете. Вот это самое главное. Гидам могу посоветовать в первую очередь: будьте максимально открыты, будьте максимально дипломатичны, не считайте часы, сколько вы работаете. Если надо от 6 утра до 12 вечера работайте, и постарайтесь сделать максимально приятным тур для ваших гостей. бо назардошти он ки гурҷистон таърихи тӯлонӣ дорад, ҳайати тоҷикистон асосан аз иншооте боздид намуд ки садсолаҳо арзи вуҷуд доранд ва имрӯзҳо ҳамчун иншооти таърихӣ аз онҳо ҳазорҳо нафар сайёҳон дидан менамоянд. дар идомаи сафар ҳамчунин намояндагони соҳаи сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон аз мавзеъҳои дигари сайёҳӣ ва иншооти таърихии шаҳри Тифлис дидан намуда, бо дастовардҳои ҷумҳурии Гурҷистон дар соҳаи сайёҳӣ шинос шуданд. дар рӯзи дуюми сафар ҳайати намояндагони бахши сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии Гурҷистон аз имкониятҳои сайёҳии шаҳрҳои гори дидан намуда, бо дастовардҳои ин давлати дар соҳаи сайёҳӣ рушдкарда шинос шуданд. сайёҳати ҳайат бо тамошои мавзеъҳои сайёҳӣ ва таърихии шаҳри гори оғоз шуд. дидан намудан аз дастовардҳои сайёҳии ҷумҳурии Гурҷистон ҳамчун ҷумҳурӣ рӯ ба тараққӣ дар соҳаи сайёҳӣ барои кормандони бахши сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷриба мешавад ва ба рушди бештари соҳаи сайёҳии мамлакат замина мегузорад. ҳайати намояндагони Тоҷикистон дар шаҳри Гори аз осторхонаи Иосиф Сталин дидан карданд. дар осторхона доир ба ҳаёт ва фаъолияти Иосиф Сталин маълумот пешниҳод гардидааст ва осори зиёд ба маъраз гузошта шудааст. ҷобаҷогузории нигораҳо ва тарзи хизматрасонӣ дар осторхона аз таҷрибаи ғании кормандони он дарак медиҳад.
венецианское стекло, аппликация с драгоценного красного дерева махагон. Это уже не продается, но используется для антиквариата мебели. Здесь стоит шкатулочка, это кондиционер для освежения воздуха с сухим льдом. А когда в Потсдам ехал, в Бресте, наверное, знаете, меняются колеса, поднимается, поезд переходит на узкое евроколесо, называют. Вагон этот дореволюционный. Так говорят, что это царский вагон с 1913 года, но у меня официальных документов нет. Реставрацию здесь никогда не делали. оби барҷомӣ яке аз машҳуртарин оби шифобахши газнок дар ҷаҳон маҳсуб меёбад, ки дар шаҳри Барҷомӣ мебошад. дар ҷараёни саёҳат ҳайати намояндагони бахши сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ба сарчашмаи ин оби шифобахш рафта аз он дидан карданд. дар болотар аз сарчашмаи об боғи фарҳангӣ бо номи Барҷомӣ фаъолият мекунад. боғ аз иншооти хизматрасонӣ, нуқтаҳои хӯроки умум, аттраксионҳо ва ғайра иборат мебошад. бо гаштугузор намудан дар боғ кас баҳраи хуб мебардорад ва рӯҳияш болида шуда хотироти нек бо худ мегирад. Как вы знаете, мы сейчас находимся в Барджоме. Это Барджомское ущелье, что вы видите. Вы знаете, что Барджоме — это грузинский бренд. Мы заинтересованы, чтобы сотрудничать с Таджикистан, с туризмом. И будем рады, если вы ознакомитесь еще поближе с потенциалом барджомской природы и туризма, и будем рады в будущем, если много туристов из Таджикистана будут посещать Барджом. И наоборот, из Барджоми в Таджикистан.
дар шаҳри Батуми низ ҳайати намояндагони бахши сайёҳии Тоҷикистон аз мавзеъҳои сайёҳӣ, тарихӣ ва иншооти хизматрасонӣ дидан намуда бо дастовардҳои соҳа шинос шуданд. зимни сайёҳат маълум гардид ки қабули сайёҳон сатҳи хизматрасониҳо дар иншооти мавҷудаи соҳа, муносибати кормандон ва ғайра аз рӯи низоми муайян ва дар асоси талаботи замони муосир ба роҳ монда шудааст. Чавчавадзе, построен в 1952 году, главный архитектор Теплицкий. Это вот фасадная часть, вход как раз фасадная часть. И там вот есть две статуэточки, золотые такие льва, два льва. Это увеличенная копия золотых львов, которые были найдены в Алазано-Кричайской долине еще в V веке до нашей эры. Они находятся в Золотом фонде города Тбилиси, в музее у нас. вохӯрии навбатии намояндагони бахши сайёҳии Тоҷикистон бо маъмурияти шаҳри Батуми ва департаменти сайёҳии ҷумҳурии Мухтори Аджария дар шаҳри Батуми сурат гирифт. дар вохӯрӣ масъалаҳои тақвият бахшидани ҳамкориҳо ва табодули таҷриба миёни кормандони бахши сайёҳии ду давлат баррасӣ шуданд. зимни мулоқот сафари ҳайати Тоҷикистон ба Гурҷистон ҷиҳати тақвият бахшидани муносибатҳои дуҷониба ва зиёд намудани гардишгарон аз ҳарду ҷониб муҳим арзёбӣ гардид. У нас горная страна, у нас очень много заповедников, и к горам нужно относиться особенно. Благодаря тому, что была развита инфраструктура в горных районах, жители данных местностей не покидают свои дома, не уезжают на заработки в Европу либо в Тбилиси, потому что инфраструктура была развита. Огромное количество гостей, визитеров посещают их горные отдаленные районы, и благодаря этому у них есть заработок. Я бы хотела, чтобы каждый гид, прежде всего, очень любил свою профессию. Гид является консулом своей страны, потому что туристы, приезжая в страну, первое, с кем знакомятся, это с гидом, с его подачей истории, подачей традиций. И первое лицо, которое сопровождает их всегда, это гид. Поэтому для него необходимо такие качества, как любовь к своей стране, любовь к своей профессии, профессионализм и, конечно, бесконечное образование. Гид должен быть освящен всегда во всем. Осенью у нас идет сбор винограда, и мы своих туристов приглашаем на все эти виноградники, которые выращивают местные жители. И получается, что агротуризм тоже у нас очень развит. А в Батуми, в Аджарии, это Западная Грузия,
У нас мандариновые сборы. И это тоже проходит очень весело, и туристам очень нравится. Это моя давняя мечта посетить Таджикистан. Страна с такой великой историей заслуживает однозначно и, конечно же, посещения этой страны и близкое познание ее культуры, ее традиций, потому что это страна с великой историей. Я буду рекламировать на всю Грузию и на всю Европу Таджикистан. дар мулоқот оид ба мавҷудияти имкониятҳои фаровони соҳаи сайёҳӣ, хусусан сайёҳии экологӣ, солимгардонӣ, кишоварзӣ ва шикор дар ҷумҳурии Тоҷикистон маълумоти муфассал манзур гардида, сиёсати созанда ва дурбинонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди ноил гаштан ба дастовардҳои беназири соҳаи сайёҳӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ бисёр назаррас шуморида шуд. дар доираи сиёсати хизматмандони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон густариши ҳамкории ҷумҳурии мо бо дигар кишварҳо хеле ҳам ривоҷ меёбад ва дар доираи густариши ҳамкориҳо мо имрӯз ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтем ки аз таҷрибаи давлати Гурҷистон вобаста ба рушди сайёҳӣ омӯзиш кунем. Бо омӯзиши таҷрибаи давлати Гурҷистон мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон агротуризмро боз ҳам рушд медиҳем. Вобаста ба ин масъала аллакай дар ҷумҳурии мо бисёр шароити хуби аз ҷиҳати ҳам санадҳои меъёрӣ ҳам аз ҷиҳати рушд додани соҳаи кишоварзӣ хеле ҳам таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гарда истодааст ва мо бовари комил дорам ки дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар вилояти Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон ва шаҳри Ноябтиёбии ҷумҳурӣ рушд додани агротуризм имконпазир аст. ҳамзамон дар мулоқот атрофи масъалаҳои густариши муносибатҳои дуҷониба дар соҳаи сайёҳӣ, робитаи ҳамкориҳо байни ширкатҳои сайёҳии дуҷониб ва масоили омӯзиши истифодаи самаранокии беҳтарин таҷрибаи Гурҷистон оид ба пешбурди соҳаи сайёҳии кишвар дар самти хизматрасонӣ ва мубодилаи сайёҳони байни ду кишвар баррасӣ гардид. кори ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита барои пешбурди сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами кишвар ки бахши сайёҳиро яке аз самтҳои афзалиятнок қарор доданд, мо ҳайати яъне мутахассисон ва кормандони бахши сайёҳӣ барои омӯзиши фаъолияти бахши сайёҳии давлати Гурҷистон ба ин ҷо омадем ки ин барои мо як таҷрибаи хубе хоҳад дод. Мехоҳам ки кишвари мо ҳам таҷрибае ки давлати Гурҷистон таҷриба кардааст дар мо ҳамин роҳандозӣ шавад ва барои инкишофу рушди кишвара мо мусоидат намояд. ҳамзамон дар мулоқот атрофи масъалаҳои густариши муносибатҳои дуҷониба дар соҳаи сайёҳӣ, робитаи ҳамкориҳо байни ширкатҳои сайёҳии дуҷониб ва масоили омӯзиши истифодаи самаранокии беҳтарин таҷрибаи Гурҷистон оид ба пешбурди соҳаи сайёҳии кишвар дар самти хизматрасонӣ ва мубодилаи сайёҳони байни ду кишвар баррасӣ гардид. дар қисмати кӯҳии Аджария ҳайати намояндагии ҷумҳурии Тоҷикистон аз як қатор маконҳои таърихиву тамошобоби Гурҷистон ба монанди қалъаи Аспаросгония, осорхонаи он ва шаршараи зебою овозадори ин минтақа дидан намуданд.
касается само названия Гонью Апсарос, оно связано с мифом про аргонавтов про золотое руно. Апсарос, то есть Апсиртепель, сына Майета, колхидского царя, его убили Ясон, он приезжал с аргонавтами на колхидской территории, чтобы увезти золотое руно. После этого разрубил части тела Апсирта на куски и раскидал в море. Колхиды, которые раньше здесь проживали, по легенде, собрали части его тела и похоронили внутри, где эта крепость построена. Кроме этого, слово Апсирте само означает воду. Выходя с того, что эта крепость возле моря и возле реки находилась, поэтому территорию так назвали, а второе название Гоньо появилось в XII веке. На данный момент море от этой крепости на 800 метров расстоянии находится, но когда крепость в первом веке строилась, море почти возле входа крепости находилось, и там проходил шелковый путь. Именно по этой причине эту крепость здесь построили, и здесь часто приезжали генуйцы торговать, и историки считают, что Гонья и Генуа почти с одних форм создания слова, и именно вторым названием поэтому назвали Гонью Апсар. дар вохӯрии ҳайати намояндагони бахши сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарияти шаҳри кӯтаисӣ ва департаменти сайёҳии ҷумҳурии гурҷистон раванди ҳамкориҳо дар самти ҷалби сайёҳон ва муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ миёни дӯстдорони сайру сайёҳати ҳарду кишвар назаррас ҳисобида шуда таъкид гардид ки боз ҳам бештар тақвият бахшидани он муҳим мебошад. ҷонибҳо таъкид доштанд ки дар асоси талаботи муосир пайдо намудани роҳҳои нави ҳамкорӣ дар рушди соҳаи сайёҳии ҳарду кишвар метавонад замина гузорад. дар мулоқот доираи васеи кормандони масъули соҳа аз ҷумҳурии тоҷикистону гурҷистон ва намояндагони ширкатҳои сайёҳии ҳарду ҷониб иштирок доштанд. дар ҳамин замина кормандони кумитаи рушди сайёҳии мамлакат имкониятҳои сайёҳии тоҷикистонро тавассути видеоролик намоиш доданд. зимни баромади худ раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Камолиддин Муъминзод доир ба таваҷҷуҳи роҳбарияти олии мамлакат ибрози назар карда таъкид дошт ки дар тоҷикистон ба соҳаи сайёҳӣ ҳамчун соҳаи афзалиятнок бартарӣ дода шуда дар ин самт имтиёзу сабукиҳои зиёд пешбинӣ шудааст. Мы очень рады встречать гостей из Таджикистана. Мы очень рады, что, наконец, самолеты Somon Air полетели в Грузию. То, что это случилось, то, что Somon Air полетел, это реальная заслуга вашего президента. Я от всего сердца благодарю его за это решение, и мы еще раз очень рады будем отправлять наших туристов к вам. У нас очень хороший партнер FlyTG. Мы будем рады еще больше расширить наше сотрудничество с FlyTG по отправлению наших туристов, то есть отправлению грузинских граждан в Таджикистан, потому что Таджикистан очень красивая страна, и там очень много что есть посмотреть. ҷумҳурии тоҷикистон низ яке аз ҷумҳурие мебошад ки бениҳоят як потенсиали хуби сайёҳиро доро мебошад, аз он ҷумла дарёҳои шух, кӯҳҳои осмонбӯс, табиати зебо ва барои рушди агар туризми сайёҳӣ бошад боғу тогзорҳои бунёдшуда яке аз заминаҳои асосии ин соҳа ба шумор мераванд. мо дар ин самт хела корҳоро низ ба анҷом расондаем, лекин новобаста аз ин зарурияти омӯхтани таҷрибаи пешқадами дигар давлатҳои хориҷӣ имрӯз моро лозим аст. мо тавонистем ки бо сохторҳое ки бевосита боиси ба танзим даровардани соҳаи сайёҳии ин давлат мегарданд вохӯриҳо гузаронем. аз он ҷумла сафари кории мо ба шаҳрҳои кӯтаиси ҷумҳурӣ мухтори аҷария, худи шаҳри Тбилисӣ, шаҳри Гори сурат гирифт ки дар ин
вохӯриҳо дар ин нишастҳо таҷрибаи бевоситаи давлати гурҷистонро омӯхтем. Новобаста аз оне ки давлати гурҷистон аҳолии он 3.5 миллионро ташкил медиҳад, дар як сол аз рӯи маълумотҳое ки мо аз масъулини ин давлат гирифтем, зиёда аз 7 миллион сайёҳон аз давлати Грузия дидан менамоянд. Ва бояд қайд кард ки дар соли гузашта даромаде ки аз ҳисоби сайёҳони хориҷӣ ба давлати Гурҷистон гаштааст, ин 4,1 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад ки ин бениҳоят як маблағи калон ба ҳисоб меравад. Сафаре ки гурӯҳи корӣ ба анҷом расонд, ин аз манфиат холӣ нест ва он таҷрибаву он пешравиҳое ки дар ин самт мо дида баромадем, ҳангоми ҷорӣ намудани он дар ҷумҳурӣ боз ман фикр мекунам қадаме мешавад барои пешрафти соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ. баъди анҷом ёфтани вохӯрӣ, ҳайати намояндагони бахши сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон аз иншооти таърихиву сайёҳии шаҳри Кутаиси Гурҷистон дидан намуда, бо дастовардҳои соҳа шинос шуданд. Бояд зикр намуд, ки чунин сафарҳо ва табодули таҷриба миёни кормандони бахши сайёҳӣ дар пешрафти соҳа, муаррифии зарфиятҳо ва таваҷҷӯҳ зоҳир намудани сайёҳон ба мамлакат заминаи воқеӣ мегузорад. гурҷистон дар самти сайёҳии аграрӣ низ аз кишварҳои пешрафта маҳсуб меёбад ва махсусан кишту парвариши зироати кишоварзӣ ва коркарду истеҳсоли маҳсулот аз он мавриди таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардони олам қарор гирифтааст. зимни боздиди ҳайати намояндагони бахши сайёҳии мамлакат аз фаъолияти хоҷагиҳои кишоварзӣ маълум гардид, ки тартиби кор аз кишт то ҷамъоварию коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар низоме ба роҳ монда шудааст, ки кишоварзон аз чанд ҷониб манфиат мегиранд. агар аз як тараф ҳосили зироатҳоро ба фурӯш гузоранд, аз ҷониби дигар дар ин самт хатсайрҳо ташкил намуданд, ки ҳамарӯза шумораи зиёди ҷаҳонгардон бо фаъолияти онҳо шинос мешаванд ва бевосита дар корҳои кишоварзӣ иштирок намуда маблағи муайян пардохт менамоянд, ки ин ҳам манбаи даромад мебошад. чунин низом бо назардошти фаъолияти назарраси хоҷагиҳои кишоварзӣ дар Тоҷикистон ҳам имконпазир мебошад ва барои хоҷагидор он манбаи иловагии даромад хоҳад шуд. дар хоҷагии деҳқоние ки ҳайати намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон аз он дидан кард, низоми коркарди ангур, сабзавот ва дигар номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ дар шароити ғайриоддӣ истеҳсол ва коркард мешавад, ки боиси таваҷҷӯҳ ва қобили пайравӣ мебошад. дидан кардан аз боғҳои иборат аз дарахтони гуногуни ороишиву сояафкан аз мавзеъҳои дигари тамошобоб дар Гурҷистон мебошад, ки дар хатсайрҳои сайёҳии аграрӣ ворид карда шуда, як самти асосии соҳаи сайёҳиро дар ин кишвар дар бар мегирад. фаъолияти назарраси тарабхона, меҳмонхона ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ дар ҳудуди хоҷагиҳои кишоварзӣ аз рушд ва тараққӣ намудани агротуризм дар Гурҷистон башорат медиҳад. ин ҷо дар баробари боздиди фаъолияти кишоварзон, сайёҳон аз чандин намуд хизматрасониҳои дигар баҳравар мегарданд. бинову иншооти хизматрасонӣ ба таври замонавӣ ва бо назардошти таърих, фарҳанг ва расму оини мардуми Гурҷистон созмон дода шудаанд. дар майдони доманадори ангурзор бо истифода аз конструксияи сабук дар шакли хайма нуқтаҳои қабули меҳмонон ташкил карда шудааст ва ин омил боиси таваҷҷӯҳи бештари сайёҳон гардидааст.
дар ҳудуди хоҷагиҳои деҳқонӣ ки хеле домонадор буда ҳавои форам инҷо ҳукмфармост аспсаворӣ ташкил карда шудааст ва ҳар сайёҳе ки ба хоҷагӣ ташриф меорад бо пардохти маблағ ба аспсаворӣ машғул мешавад. خلاصه سفر نمایندگان ساحه سیاحی جمهوری تاجیکستان در هیئت کارمندان مسئول دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، کمیته رشد سیاحی، وزارت و اداره‌های داخلدار و شرکت‌های سیاحی به جمهوری گرجستان جهت آموزش و من بعد استفاده نمودن تجربه پیشرفته جمهوری گرجستان برای رشد ساحه سیاحی کشور عزیزمان مساعدت خواهد کرد.